ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, барои занҳо, умуман мардҳо ҳама ҳози беҳтарин кор дар интернет кор карданак. Сетивой маркетинг пешрафтага дар кишвари ҳамсоя дар Узбекистон масалан ширкати Premium Pro фаъолият дорад ки дар уҷаш мо як бор як духӣ мехарем $100 да ва баъдан ай ӯ одам меёрен, ҳар одами овардагитон $10 шумо да шиётон мегзара. Дар ин ширкат занакои тоҷик кор кардестиян. Рақамҳои Софияра мемонам, оиди кор қатиш гап занем, маълумот бигирен. Баъд духиёшон сифатош хубай, истеҳсоли Франсияян. Умуман зиёдтар дар бораи кор дар ҳамин ширкат шумо метавонед аз София маълумот бигиред. Рақамҳош дар рӯи экранай. Марҳамат кор кунед ва пулҳои калон дастрас намоед. Дӯстони азиз, ҳамакаса сози тенҷен. Ман ҳамқа кор да банд шидам ки бовар кунед ай пеши столи корӣ нахестестам. Настроение хуб дорум ирӯз, рӯзи сайди ҷумъа. Ҳаматонда муборак. Ана баъдан дӯстони азиз, раҳмат барои дастгириётон. Ҳама комментариётонам мехонам. Ана саволотонда иншоалло ҷавоб метиҳам. Ман шумода гуфтам ҳамин сол бояд соли ма боша. Хеле чувство буд ки ҳамин соли 2023 бояд удачный шава баъди и 5 соли. Просто 5 соли чӣ хеле бугум вазбин, 5 соли вазбин, переезд, омадан, бо ҳамара айнав сар кардан. Ҳамин соли 23 бояд мада соли удачный боша. Фақат дуо кунем ки ҳамаш хуб шава. Ва ин сол ма кора сахт мекардам. Ин сол ма шумода нишон метиҳам ки чихе одам бояд кор кунанд, чихе бояд успешни шаванд. Оли мегӯянд пешакӣ чӣ гуфтести? Ман анализ кардестам, бояд ҳамаш хуб шавад дӯстони азиз. Ба ҳамин хотир фақат ба пеш. Имрӯз як гала кор дорам. Ман таи 3 проект параллелна кор кардестам ки корро нақс шавад. Ва дӯстони азиз, мехоҳам ки ҳамин сол да одамои наздики ман, одамое ки ман мешиносам, одамое ки мара қадр мекунанд, одамое ки мара кӯмак кардагиянд, ҳама хеле корашон нақс шава, пеш рава. Ман ба ёда ҳама хубиҳои зиндагиро таманно мекунам. Ва мехоҳам ки дар бораи баъдӣ вообще фикр накунед. Ягон татон ана чия я отрывоки гапи кира дар ёдум фақат мераса. Лепс, Григорий Лепс. Ман биём агар амҷа меморам, амро ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. Фақат дар ёдтон бигиред. Ва барои ҳамин ман ҳамира ҳозир агар тонам пауза бикунам мира меомам. Выражение «Бог простит» очень сложное выражение. Ничего не простит. Обязательно накажет. Обязательно. Вот столечко сделаешь, получишь в ответ. Ты не получишь, получат твои дети. Понимаешь, это абсолютно в этом убежден. Ва барои ҳамин дӯстони азиз, одамои наздики ман, одамои дуру ба дил наздики ман, ҳаматон дар раҳмат ки дар ҳамин стадияҳо мара шумо дастгирӣ кардестен, боварӣ кардестен. Масалан ай ягон наздики хештабор мунда, мисол бози одамои бегона мара сахт дастгирӣ кардестиян. Ва ай ҳама отдельный спасибо ман метавонам очамда барои дастгирӣ ҷангам кунад дастгирӣ айда. Баъд умайрода мавлудада уман ҳама хештаворумда ки ба ҳамин да ҳамини мигапам омад. Ина бо як хушхабар дига фаромарз даромад гуфт омад. Гуфтестабдум меган вес списки хештаворта бугу. Не, ҳама хештаворум карочи. Як весша нагум, ҳамаш да ҳама наздикои ма, хештавори ма, ҳама оилаи ма, ҳаматонда ташаккур барои дастгирӣ. Ана бугум ягон таи дастгирӣ мисол чӣ нестай. Чӣ хеле бугум шумо ё мара ҳозир дастгирӣ хеле кардагистанд, хеле маънавӣ ки ман мотиватсия гирифтаистам ва корумо пеш бурдаистам. Ва худохоҳа соло мумкин бигзара ва ҳамин некиҳое ки шумо мода кардаге
من همه کودکام میگم 10 و اینا شما ده بکنه اینا می آدمایی که شما هسته شما بدونه که کودکای من مردم کراچی کودکای من گفت نگه من یارو گفتم که 10 و اینا شما باید نکیای همیاره ده همین روزایی که یوم دکدن برگردونه جلافروز میگم ما کلان شه مالی میکنیم همتون من سپیسک میکنم سپیسکی که آدمایی که سخت پدرش کردگیان چی خیش چی توار چی ناشناس همه چه باید خدمت کنه فهمیده؟ نه عزیز فیزیکاری من دیوان شدگه برای که ما جدم خنک اوسه جدا پاپکورن اونجا نوشته استم رکلامو را آخرش کردستم خیلی که میدونه رکلام ما دیگه شرکت‌های چی نمیگیرم همی فابرلیک اتمی و همی شرکت‌ها را رکلامش نمیگیرم آخرانش کردستم لیکن دخترو کار کنه فابرلیک любой تاش فابرلیک اتمی любой کارخانه دختراش مو میتونه کار کنه این وقتی که شما میگه که نشد کو این معنای نیست که یا فابرلیک یا اتمی کمپانی بیزی بای نشد پروسه شما ممکن کوشش به خرج نداده که همی کار نشید فهمیدین؟ نویگری دیگر های خونه ما او چکید در دیوان اینا بینه داغ ما دیوان باید ایسک نمیروز و همینجا در آدم ها چیزی خورده استیم ابزار چک اینجا ما زفتر گشتیم که چم شما چه خورده است بده اینترست نه؟ نه آقا تا گرم آقا تو نه گرم کردی که با نه خوردین فهمو подписчика достоит тем всего кумулулуе ручка тамошобинои раиса китоб хондеста да ҳами вақт рамонали сериали сулеймана аввалаш мондай намедонам ки да интересный боша ҳама овоз шафанда чи монди гуфтесианша сулейман и очкиёи ман зрениёи ман минусай духтаро ана минус я вақту себуним чанд шабона агар зарулио мошум очки мекунам а так хонда навистанда ман заркор нест همه تماشا میکنین سلیمان هفتادون برو رامونالی تو کنکریت نیاد داری که همه شو تماشا کنی اصلا برای چی؟ ما просто تماشاش نکنیم اینترسنیه کویا کنار ده بار تماشا کنیم خدایا اینا ابراهیم اینترسش داده بوده ابراهیم اسپارگی پرگالی چی؟ سین ریباکا салом алейкум дӯстони азиз 19 январ ҳафо гард хай бра бояд исфандиёр даҳам ами раҳо раҳ гарда ки барфура ов кна либосо шабини накашай гояш буромадаги дӯстони азиз барфо ов шудестиян ва чӣ хеле ки медонед дина мо лакапак рафта ман вай насос харидем насос $200 гуфта вой ма кар хай рафтем зиқда ки 900 сомон буда эй майката будрор 900 сомон буда не ки ай фирмаи тотал бояд мехарид ҷо маҳкам буд ҳая ҷои дига харид оз мега ов намекаша оз мерем алиш мекунем ҳам хеле кораш мебин бо бра алишка ай матки ҷо брам мегум не мерем я ҷоя марам хезонда қатиш бурдестай ма як гала кор дорум худам дафтар коғазом титпит кадаги бо қатии хезм дар мега ба мерим ошхӯрӣ мегум бера дар кор дестай аво шахо заказ мекунум миёранаш зато бояд ҷоя зур дар кор нестай мегум хай биёр ма ба заказ мекунам дар хона не мерим хай ки мо магарам хезем қатии равем наи чеда ноҷа попуши боша мо попуши исфан нау чия попушияй барсик шлёпка унам шлёпкай
برا بیاروش برسیک میگیرم میره بیار پسی در پرتو با یک پوها موی خونه با او خونه میریم در تخت شده است من پیش در رفتیم اسفندیار تر میگه وقتی که من مسکو بودم پلیس و چند بار اومده یا نبر اومدیم اسفندیار تر میگه اوچا باجوشا پلیس وید میالی میگم ما میبرم اوچا باجوشا پلیس وید اسفند خونه در اومد ما شما روز دادم دایجا گاو زده شدم من باید باجوشا این پلیس وید بیان چوا Sveta, punușa, metiem, cine bagiușam? Chi guf bagiușave? Mașa? A, tu. Boat Svet bie bagiușai, mă? Și... Kai Svet umar mara, buguma osta bagiu meșa mali. O zi am Svet, bă? Chi guf? Pul Svet guf? Pat pichikoy ruz navigari. Barfo oșidiam. Aștum da barf orada băd. شوی هفتم ده ای روز 19 11 روز پس برفای راه اوشدن جونه خیلی هم قدم شکر که هم جاش اوشده اقلان انا همی اگر گرم شوانه که میگم با دو روز دیگه خنکی میشوانه میدونم هم نساس دردی سر عبرت نینم با برده استیم ледниковый период навигариsh да ледниковый период да из такама как я ошди пешрави мошобино омадем сиёма рамонали я чи харид калотпе мошин шачим чанд харид ҳама сарм дард дорад Рыкна завтракадан на обед та чоршдага сарм ба дараҷаш дар сайфи магазин мемонем мегарем сарм ба дараҷаш дар дора рамонали KFC нам чиз заказ кунем гуфта қати рамонали фикр кардем ва инам қадар чиз гирифтем мафҳума питса мехӯрам айҷа намехӯрам дақбадам задагия ужем KFC рамонали мегӯяд чия и звонок зад мегирем ман питса заказ кардам рамонали чӣ заказ кардам инҷа да як кофе омад ҳамун заронум падмишичкои нами қачи заказ кардам ман ами 100 сум қарздорам дар куҷои ман қарздор шудам медом мега 100 сум мара тез гузарон ҳозир ман наметавонам гузаронда мегзаронам ҳамин рӯзу ҳозир ман аввал корума кунам наличнима 600 сум дар карташ гузарондани буд 600 сум гуфтам ки ман мегзаронам та و 100 сум чама гирифтам неки ман кардам хали круг сумаи 100 сум дорам 80 чанд ва жидат кардам дар 100 шава мардак амин рӯз кадом реклама хали папалам харда 40 сум партфта бо 50 сум партфта бо 10 сум бо 10 сум дам хали барам жидат как ина подписчико ма пицца заказ кардам куриная пицца с белым соусом намедонам ич хали боша ай бела пицца бела пицца мада пиццош мафлай ҳама майда ҳақша гирифтагим чения номбояйда хеле дар шумо калон дофтездай барои ки ман уже айнаби мурғ монда шудагиам ана шавам ха кор бисёр буд чӣ заказ карда будам табака бо чимчи хеле шашлик да чувакоянку ам хеле авқоти хонагӣ ман мехоҳам мегӯянд мемири хонагӣ авқот кунӣ дистершуд нагрузкаи бисёр дорум кори успет накардистам оли мегӯянд мемири маша паза маша да қаторум давистестай кашидестай так что ада бихайр